20 август Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Роғун бинои нави нозироти андози шаҳрро ифтитоҳ намуданд. Зимни шиносоӣ ба роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ доданд, ки дар иншооти нав барои фаъолияти самараноки кормандони мақомоти андоз инфрасохтори зарурӣ муҳайё гардидааст. Бинои нави нозироти андоз аз 10 ҳуҷраи корӣ, компютерӣ, машваратӣ, толори калони маҷлис бо 80 ҷойи нишаст, маркази хизматрасонӣ ба андозсупорандагон, инчунин бойгонӣ, ҳуҷраҳои таҷҳизоти зидди сӯхтор ва техникӣ иборат аст. Тавре аён гардид, дар бинои нозироти андоз барои беҳсозии фаъолияти кормандон ва ворид кардани технологияҳои рақамӣ шароити корӣ фароҳам гардидааст. Иттилоъ дода шуд, ки мавриди истифодабарӣ қарор гирифтани бинои наву муосири мақомоти андоз ба рушди инфрасохтори мақомоти мазкур нигаронида шуда, дар самти татбиқи ислоҳоти соҳа, гузариш ба низоми муосири идоракунӣ ва рақамикунонии хизматрасониҳо ба аҳолӣ мусоидат хоҳад кард. Мо, кормандони нозироти андоз дар шаҳри Роғун, шукронаи соҳибистиқлолии давлат мекунем, ки имрӯз мо соҳиби бинои наву замонавӣ, муҷаҳҳаз бо ҳама таҷҳизотҳои соҳаи техника ва технологияҳои навин таъмин ва муҷаҳҳаз гардонида шудаем. Барои мо ифтихор аст, ки ин бинои наву замонавиро бо иштироки Пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон кушода ва мавриди истифода қарор доданд. Бинои нави нозироти андоз дар шаҳри Роғун дар доираи сиёсати созандагии роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар арафаи истиқболи сазовори ҷашни бузурги миллӣ, 35-солагии истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон ифтитоҳ гардида, тӯҳфаи арзанда ба кормандони соҳа арзёбӣ гардид. Сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баъди шиносоӣ бо шароити кор дар бинои нави нозироти андоз ба сифати сохтмон баҳои баланд доданд.